ассалому алайкум акао додару апао хоҳаро шумо як рекламаи майда як меонем каданем насиб боша гузаштани граница рафтани як мошин қати мерен меоен акао. Ассалому алейкум, бародарои аҳли ислом. Москва, Московская область, сарҳад мебарем ба ҳамун мошин. Нархи мо 8000, адреси мо метро Юго-Западная. Коми сарҳад рафтанин бачо, апо, хоҳаро, ако, додаро. Марҳамат, рақамо дар рӯи экран. Занг бизанен. Яма любое время занг бизанен бачо. Сарҳад мебарем, сарҳад. Нархи мо 8000. Ана ҳар рӯз рейс дорам. Ду мошина, яташ Toyota Wish, ята Prado. Ина марҳамат. Марҳамат, салонош, телевизор, ҳамаш қоидави аст. Ина. Қафо даям сидения дора ако. Мақсад ки хоб рафтан не ина шишта мерен. Любое время занг бизанен ако. Ина мошинча ай моҳи феврал хизмати халқ хидмонда. Саҳарӣ омада бегаи насиб боша рейс мекунем. Марҳамат, занг бизанем. Рақамо дар рӯи экран. Зиндаи саломат бошед.